салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали специалист CJ ки бо шумо ҳастам хушбахт. Бародарони азиз, дар инҷо мо хонае ки ҳоли шурӯъ мекунем, дар наворҳомон ҳам ҳафтагӣ ҳастем, яъне чорнавоиша. имрӯз мо абояшро шурӯъ мекунем. ин хона 5 ба 3 аст. дар инҷо мо якум сараввал абоя ҳоли каштагӣ ҳастем, яъне атвес бафтем. ин хати сирхе ки мебинед, дар инҷо лазер аст. Сараввал мо абоя якумашро лазер хат мемонем, баъд ҳама хел то охира меоям. ин ҳам ман метиҳам. Лекин ира мо лазер меоем то угула ҳар як угул лазер монда абоя тоби кардам одам мегем, барои ки девороро ҳам фарқият мекунам ва метиҳам. хай бо тамошо мекунед то охир наворад мебинед ки чӣ гуна мо байнем. Бародарони азиз, чуноне ки шумо медонед, мо дар каналмон дер видео пахш мекунем. аз сабабе ки камтар дермон шуд, ба ҳамин хотир иншаалло мо аз ҳамин рӯз пас беҳтарин видеоро ба навор гирифта пешкаши шумо мегардонем. иншаалло мебинед, бо мақбултон мешавад. ина бародарони азиз, мо абои якуми саме часпонем. дар инҷа отметка додагӣ ҳастем, қалам хати 5-6 дар мо отметкаҳомо мемонем. баъд абоя часпонда меем. баъдам шпат резини аст, хати девор ки камтар каҷ аст, мо абоя фақат пара кашида мекунем. яъне як мекашем абоя ки моро тофия кам накунем. аввал то поёна рост мекунем, баъд пони сахтш. бародарони азиз, чиқаре ки санавал дида будед, мо айкули хона сар кардем ва ҳоло бошад угули димашро гаштем ва худо хоҳад иншаалло наздик омадааст ки ба итмом мерасонем. бо мебинем ки и абои чӣ гуна видета дар ин хона.
азиз, алҳол мо абои ин хонаро ба итмом расондем ва ҳоло бошад як банавор мегирем, тамошо кунед. иншоалло маъқултон мешавад. бинед ки хона сараввал чӣ гуна буд ва чӣ тавр мо сохтем, яъне хонаро буд кардем. иншоалло ки маъқултон мешавад. то охири навора тамошо кунед. бародарони азиз, бо қисми галагин часпонида гузаштем. тамошо кунед чигуна бо галагинҳоро тез часпондаам, яъне хизиқиш анамияд. фақат шумо навораи моро тез тамошо кардаанги анака айҷаи сифас иншоалло беҳтарин навораро рафтан мегирем. тамошо